ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. Се хонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоби Бостонӣ дар 58-ми микрорайон бинои рақами 1. Бино чорошёнага, хонаи фурӯшӣ дар ошёнаи сеюм аст. Дар назди хонаи имрӯза мактаби рақами 5 рӯ ба рӯи ана ҳамин хона мешавад. Болотар бошад бозорчаи Первоймай мегӯянд. Дар ин тараф донишгоҳи Абу Абдуллои Рудакӣ, дар ин тараф боғи Сафар Амиршоев. Мерем ба хонаи имрӯза. Марҳамат, хона имрӯзаи мо масоҳат 54 метри квадрати дар сеюм ошёна, бино бошад 4 ошёнага. Се хонага бардоро 54 квадрат, таъмири хуб дорад. Дар даромадгоҳ аз ин тараф мешавад ҳамомаш ва ҳоҷатхона. Аз ин ҷа меброем. Ёкен барои девола хиштуи хеле абои нағз гирифтагиан, қандили нағз дорад. Дар ин тараф ҳаст як макони холӣ. Як макони хелеам хуби холӣ ва дар он тараф бошад ҳаст ошхона. Дар инҷа хонаи якум, хонаи дуюм ва сеюм аст. Мо шурӯъ мекунем аз ана ҳамин хона. Хонаи якуми мо ана ҳамин хона аст. Беҳад як таъмири хуб дорад. Қисме чизи чораи ана ҳамин хона меистад. Парда, қандил ҳаст, ана телевизор, кондитсионер. Дута қолин партаге ба як қолинча мегирам. Ва дар инҷа бошад ҳаст хонаи дуюми мо. Ана хонаи дуюмам таъмираш хелеам хуб. Стенка пеш вақт мегуфтам. Бародарои гиромӣ, дар инҷа мешавад хонаи сеюми мо. Як таҷейвони худсохт сохтагианд. Тиреза бошад тарафи мактаби рақами 5 нигоҳ мекунад. Нигоҳ кунед. Ин хона хелеам як хонаи хуб аст. Сеюм хона ба ҳисоб меравад. Бародарон нигоҳ кунед, ҳамиҷа калони хушуи чорхонага ҳам мекарда мешиде. Проекти зурда ва дар инҷа бошад ҳаст ошхона. Ошхонаро гирифта балкон овардагиам. Кухни гарнитур ҳам хелчун ҷейвон кардагиам. Газплита дорад. Иҷода обушон ба фигри ма ки мият боз бочка мемонанд бисёраш барои захираи об. Назди бинои имрӯза тирезаашон нигоҳ кунед, пластики арехи цвет. Нархи хонара нархи хеле ҳам хуб мондем. Се хонага, сеюм ошёна. Нархаш 395 000 сомонӣ. Рақамҳои соиму кам мемонем, занг мезанед, муомила мекунед, арзон мешавад.